даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 ба номи Ҷаббор Расулови шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. роҳандозии иқдоми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти китобхон шудани сокинони мамлакат, эҳё намудани анъанаи китобхонӣ, ҳифзи қадру манзилати китоб нақши муассир гузошт. он таваҷҷӯҳе ки аҳли ҷомеа имрӯз ба китоб дорад чанд сол қабл набуд. ин иқдомест ки тавассути он ҳар сокини мамлакат метавонад бо фарҳангу тамаддун ва таърихи гузаштаи худ шинос шавад. ҳамасола дар озмуни ҷумҳуриявии хонандагони муассисаи мазкур иштироки фаъолона намуда, имсол низ барои иштирок омодагии ҳамаҷонибе диданд. соли 2 сол мебошад ки ман дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ иштирок кардам. соли гузашта ман ҷои намоёнро ишғол намудам. ман дар ин сол тайёрии зиёдеро дидаам. ман зиёда аз 120 шеър аз худ намудаам. ман китобҳоеро бо номи зиёдеро ба монанди Аҳмади Денванд, Марги Судхӯр, Мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ ва Одина ва ғайраро хондаам. ҷеҳти боз ҳам таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба низомномаи озмун дар соли 2025 навгониҳо ворид карда шуд. маҳдудиятҳо ба иштирокдорони озмун бартараф карда шуда, минбаъд дар озмуни мазкур дар баробари шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла тамоми тоҷикони ҷаҳон ва ҳамватанони бурунмарзӣ низ метавонанд фаъолона иштирок намоянд. имрӯз ман шоҳиди он гардидам ки хонандагони мо бештару беҳтар аз ҳамасола дида меҳри беандозии худро ба китобу китобхонӣ ниҳода истодаанд ва имрӯз инчунин пай бурдан ба ман муяссар гардид ки хонандагон хеле ҳам бо шавқи зиёд шеърхонӣ мекунанд ва ба саволҳои аъзоёни ҳакамон ба пуррагӣ ҷавоб дода истодаанд ва ман боварии комил дорам ки бо ана ҳамин иқдоми ҳам омӯзгорони муассиса ва ҳамчунин китобдорон мо метавонем ки меҳри онҳоро ба китобхонӣ ва шавқи онҳоро ба китобдонӣ бисёр намуда бошем. ҳамчунин ба низомномаи озмун дар соли ҷорӣ мукофотпулӣ барои ғолибони озмун 2 баробар зиёд карда шуда, маблағи умумӣ барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони озмун 6 миллиону 670 ҳазор сомониро ташкил медиҳад ва мутаносибан барои ғолибони ҷои сеюм 40 ҳазор сомонӣ, ҷои дуюм 50 ҳазор сомонӣ, ҷои якум 70 ҳазор сомонӣ ва барандаи шоҳҷоиза 140 ҳазор сомонӣ муқаррар гардид. инчунин хонандагон ва донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълимӣ дар гурӯҳҳои пулакӣ таҳсил мекунанд, дар сурати дар давраи ҷумҳуриявии озмун сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ё шоҳҷоиза гардиданд, ба гурӯҳи ройгони таҳсил гузаронида мешаванд. хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 шаҳри Хуҷанд дар даври муассисавии озмун фаъолона ширкат варзида, беҳтаринҳо ба даври шаҳрии озмун роҳхат гирифтанд.